натиҷа ба даст наовардааст, вале вардишгари кишвари мо аллакай 3 маротиба дар гранд-сламҳо ба унвони қаҳрамонӣ даст ёфтааст. модарро бубинед ки дар паҳлӯи падар нишастаасту бо эҳсоси зиёд ашк дар чашмон рақобати фарзандро аз наздик пайгирӣ дорад. инро дилу гурдаи модари тоҷик мегӯянд ки аз наздик мехоҳад истеъдоди фарзандро тамошо кунад. ҳарчанд ки дар баъзе аз суҳбатҳо ҳам ишора кардааст модари Эмомалӣ Нуралӣ ки ҳангоми рақобат кардан наметавонам сабқатро тамошо кунам, вале баъд аз он ки натиҷаро мефаҳмам дар наворҳои телевизион ё ин ки наворҳо аз тариқи телефон рақобати фарзандро тамошо мекунам, вале инҷо бубинед ки аз наздик омадааст ва мехоҳад ки қаҳрамонии фарзандро бо чашми сар аз наздик бубинад. тано бодо ба чунин модарон, ба чунин падарон ки чунин фарзандро барои муаррифии миллату давлати худ тарбия мекунанд. албатта бисёр ҳаяҷони зиёд дорад. модари Эмомалӣ Нуралӣ юко барои вардишгари озарӣ нишон медиҳад. он кор ранги дигар мегирад. Эмомалӣ дарҳол кӯшиш мекунад ки мавқеият пайдо кунаду барои ба даст овардани имтиёз муваффақ шавад. албатта барои Эмомалӣ ҳам осон нест дар назди падару модар гӯштин гирифтад. ишороварӣ аз ҷониби Эмомалӣ Нуралӣ ҳаракатҳоро бештар мекунад ва дарҳол посухи сазовор мегардонад. вазари барои ҳаракати Эмомалӣ Нуралӣ кӯшишҳоро дар ҳолати кор дар замин идома медиҳад. барои ба нимфинал рафтан кӯшишҳоро ҳарду идома дода истоданд. Эмомалӣ вазари гирифт ва ҳаракатҳо идома дорад дар ҳолати мувазза. Эмомалӣ қабл аз қаҳрамонии Осиё ва гранд-слами душанбе ҳамроҳи мураббиаш Фарух Собиров дар клуби варзиши Парвиз Собиров омодагии ҷиддие дошт. дар қаҳрамонии Осиё муваффақ шуд ва акнун дар гранд-слами душанбе ҳам мехоҳад натиҷаи қаҳрамонии Осиёро нишон диҳад. варзариро бозпас гирифтанду юко баҳогузорӣ карданд ба ҳаракати анҷомдодаи Эмомалӣ Нуралӣ. натиҷа баробар аст. ҳарду юко доранд ва Раҳимов як шидо ҳам гирифтааст. ҳаракату аз ҷониби Эмомалӣ хуб аст ва албатта ки фаъолӣ ҳам бар нафи кор хоҳад буд барояш. як ҳаракати дигар. ислом Раҳимов даври аввал озод буд, даври дуюм Нурсултан Зайдагалиевро аз Тозокистон шикаст дод
و با این مرحله آمد جایی که با امامعلی مبارزه برده ایستاده است. اینجا اسلام رحیمو بسیار یک حالت خطرناک بود، ولی خونه امامعلی برای رقیب این فرصت را در میان نگذاشت، این حالت مشکل خود را کنار گرفته توانید. 20 ثانیه دیگر تا انجام وقتی اساسی و یک حرکت دیگر از جانب امامعلی نورعلی. دوبار با اسلام رحیمو فشار میکند که جلوگیش را درست نماید و بعدا صفحه دیدم میاد. چی حرکتی عالی! انا همین حالت رو ما منتظر بودیم و کفگوبی و خوشحالی پدر و مادر امامعلی نورعلی رو همینجا نوار برداران پیدا کردن. کارگردان همینجا انا همان فرصت جالب رو برای ما نشان میدهد و امامعلی به نیم فینال میرود و از این پیروزی استقبال میکند. مبارک باشد. این چهره باشد بابای امامعلی نورعلی است که در هر یک رقابت ها، در هر یک هنرنمایی امامعلی نورعلی با احساس زیاد پیگیر است و نوارهای تکراری رو توجه میکنیم که چگونه امامعلی نورعلی هنرنمایی ارزنده رو نشان داد و توانست که طریق امتیازی کاملی پوند غالب شود و به نیم فینال برود.